ҳамада салом алейкум бардоро, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам автори канал Муҳаммад Шарипов. Мувофиқи графика имрӯз бояд ки видеобароя аз рубрикаи барномаҳои даҳшатнок. видеои ки айни замон мо шумо тамошо мекунем тавассути бейби камера ё ин ки камера няня меган сабт карда шудагие. Чихеле ки бисёриҳои мо шумо медонем, дар бисёр кишварҳои пешрафта кӯдакҳо алоҳида хоб мераванд аз волидайн, яъне ки кӯдаки хурдам агар боша ва барои нигоҳбин кардани ин кӯдакҳо камераҳо пешбинӣ шудагие ки дар ҳуҷраи ӯ мегузоранд. Вақте ки ӯ гирист ё ки ягон кори дигар, волидайн аз ҳуҷраи хачон аз тифл бохабар мешаванд. Лекин дар кадре ки айни замон мо шумо тамошо мекунем, ин бейби камера ба ин хотир харида шудагӣ набуд, барои он хотире ки кӯдак калона якумаш а дуюмаш ки бо ҳамроҳи модараш дар як ҳуҷра хованд. Пас харидорӣ кардани ин гуна камера барои чӣ буд? Яъне ки кӯдак ба модараш муроҷиат мекунад ва шикоят мекунад аз шкаф ки гӯё дар дохили ин шкаф як мардеро медида бошад ва чунин суханҳо мегӯяд: ман метарсам ки он дар инҷа. Албатта ки модараш ба суханҳои духтарча гӯш мекунад ва диққати ҷиддӣ метад то ки бафаҳма ягон чизи ғайриоддӣ агар ки дар аслан боша. Дар кадре ки айни замон мо шумо тамошо мекунем, чизе рух метад ки модар маҷбур мешавад ки фарзандша аз назди ин шкаф дур нигоҳ кунад. Да ну нахер! Отец! Ты видел? Яъне ки кадр хеле ҳам бародаро даҳшатнокай ва дариҷа даҳшаташ оне ҳастае ки вақте ки доду фиғони духтарчаро мешнава модараш ва аз хоб бедор мешава, ӯ мефаҳмад ки духтарча ягона шахсе нестае ки чизеро дар потолоки хона мебинад ва ин чиз сабаби доду фиғон кашидани ӯ мешавад. Яъне ки зан хичам мебинад. Баъдан ин зан духтарчаро гирифта ба дигар ҳуҷра фирор мекунанд. Акнун савол дар шумо: дар потолок чӣ буд? фикри ҳақиқататонро бардор дар комментария бинависед ва ҳамчунин бинависед шахсое ки истифода кардагиянд аз ширкати Парвоз Авиа. Парвоз Авиа ба шумо имконият медиҳад ки граница бигзаред барои тах кардани ҳуҷҷатҳои хитон ба мошини майда ё ин ки ба самолёт. Ҳамчунин билетҳои ҳавопаймо метавонед дастрас кунед ба тамоми ҷаҳон. Парвоз Авиа, рақамашон дар болои экрани шумо. Ба боварии 900%. духтар бо номи Сидне ду видеои даҳшатнокро дар интернет паҳн мекунад ки дар хонаи ӯ рух додагие. Ҳамаш оғоз мешавад аз видеое ки тавассути камераи назоратӣ ба навор гирифта шудагие. ҳолатҳои даҳшатнок давом меёбад. Дар навори дигар боша шоҳид мешавад хоҳари ӯ ки кӯдак нигоҳ мекард. Liam, come here. Liam, right now. What is it? Okay, I'm calling your mom. Just stay right here. хонае ки ӯ қарор доранд 100 сол шудагиаша, яъне ки хонаи кӯҳнае. Ва бале бардоро, ин видеоҳо тамошобинонро хеле ҳам нигарон мекунад ки мумкин дар асл бошанд ин корҳо. ва шумо чӣ фикр доред дар ин бора? метавонед фикрҳои худтонро дар комментария бинависед. ва қариб ки фаромӯш кардем мо чизе аз ҳамада зура бепул пиҷома, фидабочка ва массаж кардана. ҳамаи корро шумо метавонед ки бо ёрдами ширкати шифофармо анҷом будем. Рақамашон дар болои экрани шумо ҳаст. Занг бизанед, пурсен условиҳоро фаҳмед ки чӣ гуна метавонед ёро карда ва ба ғайризаи метавонед лавозимотҳои динӣ ё ин ки доруҳои гиёҳӣ ба даст биёред. Шифофармо, рақамҳо дар болои экран. Видеои баъдӣ боша хеле ҳам ғамгиркунанда ба хотири оне ки муаллифи ин видео мехоҳад ки хича дастгирӣ кунад, дилтиӣ кунад ва ягон хеле фаҳмонда бутона онеро ки дар хонаи ӯ чӣ рух додааст
ва маҷбур мешавад ки барои ира фаҳмидан ҳодисаҳое ки дар хонааш рух метавад ба навор бигирад. тамоми видеоҳое ки дар дасти ӯ ҳастанд дар давоми сол ба навор гирифта шудагиянд. ҳодисаҳои таҳшатноку ғайриоддӣ ҳамин қадар бисёр рух медоданд ки ӯ маҷбур мешавад ки атрофи хонаша пур аз камераҳои назоратӣ кунад. барои чӣ хотир? барои тасдиқ кардани чизҳои даҳшатнок ки дар хонаи ӯ рух метаванд. чӣ хеле ки мо шумо медонем, агар ки чунин ягон корҳо дар сари шумо ҳам агар рух додагӣ бошад ё ин ки рух бетавад ба ягон одам бугӯй бовар намекунанд. ва шумо бинависед дар комментария чизҳое ки дар ҳамин видео рух метавад оё бо ягон каси шумо рух додагиае? дар видеои якум ҳаракатҳои ғайриоддиро мо дар ҳуҷраи хоб мебинем. дар нигоҳи аввал фикр мекунӣ ки дар хит ба хит маҳкам шудааст ё ин ки ягон сквознияка ё ин ки тарафи ҳамун ҷош наклон дорад ва чунин ҳолата бо дар дигар шаб ба навор мегирад. хоб агар ки дар нигоҳи аввал ин он қадар ҷиддӣ боша, мегзарем ба дигар ҳуҷра. ва акнун дигар саҳнае ки тамошобинора маҳз ҳамин бештар тарсондагиаст. яъне ки мумкин шумо фикр кардагӣ бошед ки ман дар назар дорам ҳамун силуэте ки ранги одамай. бале шумо ҳам метавонед бигӯед ки ягон палто кашол кардагиаст, лекин не бардорам, ман инро дар назар надорам. шумо хуб бинед ки як сояи прозрачнӣ ба коридор мегзарад. як бор дига тамошо кунем ба диққат. ва мисли роҳборӣ хеле ҳам диданаш душвора, нодида мешавад. боз як чунин кадри дигар дар ошхонаи ӯ. дар инҷа боша и призрака сараш вайрон шуда, нигоҳ кунед дара чикор кардааст. ва вақте ки дара мекушоем бародаро, ин ҳоҷатхона ва хеле ҳам хурдае ки мо фикр кунем ки дар оҷа ягон кас пинҳон шудагиае. من خدمت کردم من خدمت کردم دایجابلا اسم شریف مردم گش نگیده اش کمبوتون ایستانتون بمونه. яке аз шомҳо ин одам телевизор тамошо мекард ки тавонист ин ҳодисаро ба навор бигирад. ва бале бардор, ин видеое ҳастае ки дар инҷа ҳар як одам худаш метавонад ки дар ин бора фикр кунам. ва ман бо шумо ёра на тасдиқ мекунам, на рад. лекин аз тарафи фикр кунӣ ки инёро сохта карда мешавад, бале бардор, ҳозир айни замон сохта любое кора карда мешавад. лекин боз ин ҳамаи ҳодисаҳое ки рух доданд чизҳое дорад ки тарафи шаҳодат ба оне буда ки реалӣ бошанд бештар дорад. яъне ки мо дар бораи иш гап мезанем. албатта яъне ки давом метиҳем видеора. чӣ хеле ки ман гуфтам чизҳое бо бештар доранд ки шаҳодат ба дуруст буданашон метиҳад. мо нигоҳ мекунем дар ин ҳуҷраи кухни вақте ки корзина чапа мешавад, пеш аз чапа шидани ҳамин корзина боз ҳамун сояи беранга мо мебинем. нигоҳ кунед. видеои баъдӣ дар амбор ба навор гирифта шудагиаст ва
ба ғайр аз оне ки видеое ки дар дохили амбор рух метавад даҳшатнок буданаш бо чизҳои дар дуруни ин амбор ҳастанд ки ӯ ҳам даҳшатноканд. яъне ки якумаш ҳамин маймуне ки дар экран мебинен чӣ хеле соҳибхона мега ин маймун хеле ҳам гаронбаҳое. Desem Şaripov, murdum qishnagida. яъне сабаби оне ки мо ин наворҳои ин амбора мебинем шикоят кардани посбонҳои ин складай. шикоят мекунанд ки аз дохили ҳамин складаш садо меояд, гӯё ки дар уҷа ягон кас зиндагӣ мекарда бошад. яъне ки баъди чунин шикоятҳо мард дар дохили склад камера мегузорад ва баъдан баъди камера гузоштан мо ин чира мебинем. Desem Şaripov, vurdum Krishnagida. яъне ки баъди ин на танҳо тамошобиное ки тавассути интернет ин видеоро диданд, а балки коргарҳои худи склад ва соҳиби склад ба ҳайрат меоянд. 18 марти соли 2024 пешхизматҳои тарабхона хеле ҳам сахт аз чизе метарсанд ва ин коргари ошхонае ки мо мебинем дар камера дар сменаи шабона кор мекард. худаш тоха ва ба хотире ки скучнаш набоша видео сабт мекард тавассути видео бо рафиқаш. мақсад чӣ хеле хумон видео сабтшинӣ мемонем ку ва мо яке аз чунин видеоҳоро мебинем. Не, ма девона мешам. So I just Snapchatted. ва танҳо рафиқам хати дар Snapchat суҳбат мекардем. And ва I ма like ба walked мисле through ки I was- рафтам and now the alarm's going off. ман намедонам барои чӣ хотир сигнализатсия фаъол шуд. яъне ки чунин ҳолатҳо бародаро фаҳмидан дар корае ки ин кориш хуб боз нестае ки сигнализатсияи худи ошхонара ба ягон бозӣ даргирон кунӣ. шумо мефаҳмед ира. So I walked яъне through- ки ман дар I ҳамин was ҷа walking мерафтам through here, вақте ки ман and ба when ӯ we get тараф right рафтам here, you can see something behind me. як чира дар пушти ман дида And мешавад. I like watched it. I did like a и playback. баъд ман ира тамошо кардам. пеш аз оне ки ман ба ӯ фиристодам And тамошо мекунем бародаро ҳолати 30 минут пеш рух додара. ҳамун видеоеро ки дар бораш ёдам нақл кардеса. ман суғурта надорам, лекин ман медонам ки ман медонам ки ман бояд ба назди табиб равам. лекин ҳама вақт ман дилбеҳузурӣ дорам ва дар асл ман намедонам ки барои чӣ хотир ман дору мехӯрам. medicine for it and stuff, but I don't know. It doesn't seem за like ҳамин it really хел does гапҳо anything. ман намедонам. And then whenever I фикр мекунам ки ин дар аслам go кӯмак and I'm just, наметавад. like, laying down and stuff, like яъне ки видеое ки тамошо мекунем дар рафиқаш мефиристонд ва пешакӣ ки гап зад фаҳмон ки дар пушти ма чизе буд маҳз дар ҳамин кадрае ва нигоҳ мекунем як бор дигар ки дар пушташ дар ҳамин кадр чӣ буд. ва бозам даҳшатнокаш дар ӯ ҳолатӣ мешавад ки мо худи ҳамин видеора чӣ хеле ки мебинем оригиналаша тамошо кардаистем, танҳо ман перевод кардаистам ва даҳшаташ оне мешавад ки просто гӯш кунӣ ки дар ҳамин ҷа чӣ садо шунавида мешавад. гӯш кунед. and фикр ақидаихтона дар комментария бинависен. ман фаромӯш кардам ки дар аввали видео бугум ки дар шав тамошо накунед. видео худаш ҷӯи шав давромадаям барои бисёриҳо. хай сухтем. лайк мондана фаромӯш накунед бардор. ман нигоҳ мекунам дар бисёр видеоҳо шумо ҳам қадар ҳаловат мебаред ки лайк мондана фаромӯш мекунед. видеои баъдие ки тамошо мекунем ин ҳам вақте дар интернет паҳн шуданаш хеле ҳам одаморо ба ташвиш овардагиае. хуб
наздик шав, мо ба ӯ тараф мерем. яъне ки видеое ки мо тамошо дорем, падару писар дар подвали хонаи хичон сайру гашт доранд. барои чӣ хотир? Барои он хотире ки дар инҷа як садои ғайриоддӣ мешунаванд. та ҳис мекунӣ бура, та кусидӣ? Не. ох, ду чиаи? Ичиай? Ман медонам. Дар онҷа ҳеч нест. наздикда бес. И фикри бадай. Ором шав. овоз ям да ҳамин ҷои. чӣ кор мекунем ака? дар ин бора чӣ фикр дорен? дар комментария бинависен. кадре ки айни замон мебинем, и реални буданаш 100%, лекин ин маънои ӯро надорад ки даҳшатнок намешавад. барои чӣ хотир ки мо оташеро мебинем ки дар осмон овезонад. чие? И дар Вашингтон рух додагиай. Dude, that is fucking tripping me out. There's another one. Yeah, they're falling out of the sky. I mean, you see how it's like that. Everything. Shit, it's a trick. дар кадри баъдӣ мо тифлиро мебинем ки дар ҳуҷраи худаш сайру гашт дорад. мувофиқи гуфтаҳои модараш дар ин соат ӯ набояд ки бедор бошад. асосан дар ин соат ӯ хеле ҳам сахт хобай. лекин ба ким кадом сабабҳои номаълум ӯ бедорай. хай чӣ? бедор будан запрещено нестае ку демократия. лекин ба хотири оне ки ин видео дар барномаи мо қарор дорад, ин маънои ӯро дорад ки ягон чӣ рух додагистайда. правильно? яъне ки 4 моҳ шудагиае ки ин оила дар ин хона зиндагӣ мекунанд. ва чизи ҷолиб дар инҷа чӣ буд? агар касе ки заметид накарда боша, аз сар тамошо кунен, ин садо буд. садои дигаре ки чӣ хеле ки мо дар кадр мебинем кӯдак қатъи кадом кӯдаки дигар суҳбат кардастай, лекин дар асл садо шунавида мешавад. яъне ки дар кадр мо садоро танҳо мешунавем, лекин ба хотири оне ки кӯдак бо як кӯдаки дигар гӯё ки суҳбат кардаиста боша, пас маълум мешавад ки кӯдак худчам дидай. ва бародаро, акнун шумо дар комментария бинависен ки гарчанде ки агар ки мо бигӯем сохтаву ягон кори дигаву ягон чи дигаву кӯдак бародаро актёрӣ карда наметавонад ку. ишда чӣ мегӯен? фикротно дар комментария бинависен. бародаро, лайк мондана фаромӯш накунед албатта, ва ба дӯстотон роҳӣ накунед ки метарсанд дашномтон мекунанд. фирағат дар комментария бинависен. телеграм канала фаромӯш накунед, ссилкаш дар болои экрани шумо ҳастай. видеоҳои нав, хабарҳои нав пеш аз баромаданшон ва дигар гапу чап ҳамаш дар телеграм канал ҳастай. ссилкаи телеграм канал дар якум комментария. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.